Ассалому алайкум, азизин, саломат хона ва саломоши. Модар раҳматӣ моро ҳамин калон кардагӣ тарбия кардагӣ, ки ба ҳеҷ кас кордор нашавед, ба ҳеҷ кас аз ҳеҷ касро айб башро наҷӯед, камбудии касеро чӣ накунед, наҷӯед ва ҳеҷ гоҳ касеро оби дидашро нарезонед. Мара бу касоне, ки оби дида маро резондагианд, ку ваёрам шикаст хӯрдагиам. Якта шинос маро бисёр тӯҳматҳо кард. Ана ваям мамехел шуд. Вай маро тӯҳматҳои безеб кард, ҷинси зан. Тӯҳматҳои безеб кард. Медонед чӣ хел шуд? Як шикасти хушруда ғалтид. Кӯдаки солим ба дунё омада, кӯдака афзонан аз болои диван, кӯдак инвалид, поли инвалид. Бароям ҳеҷ гоҳ касеро наранҷонед. Маро ҳам қадар тӯҳматҳо кардан, гирёно кардан. Оби дидам дар бари роҳ ҳам қадар мегӯ бас кунед, бас намекунанд. Баъд медонед, ҳамин дар миёнаи як соли як ним сол гузашт, ки фаҳмидем кӯдаки солим аз модар 100% солим омадагира, аз диван афтондан, кӯдак инвалид ози модар дар ба дари чӣ мегӯянд, тобатхона. Оби дидаи мара, ки гуфти тоҷико, ки бе ягон асос, бе ягон чӣ мегӯянд, далел, бе ягон аснод, бе ягон чизе, ки надоштам, мара оби дида маро резон нада, бо вайрон кардан. Дар ҳамин ғарибӣ мара гирён кард. Хиранҷоне, ки айхудам 10 сол хурдастай, ваям бо дута маълумоти дипломи олӣ дора, дипломи олӣ калай холӣ мегӯянд, ку ду дипломи олӣ дора. Мараам оби дида вайрон кард, тӯҳмат кард бо ҳамроҳи модараш. Очаи хеле мега, очаи хеле мега, очаи хеле мега, шумо хеле, он хеле. Очаш гуфтагӣ буда, ки ин касе, ки дар хориҷа хондагиае, якумаш касе, ки бо донишгоҳи дигаре хондагиае дар Тоҷикистон, касе, ки 3 диплом дора. Ман 3 диплом дорам, ку касе, ки 3 диплом дора, вай фоҳиша. Хандам гирифт. Гуфтам очатам хеле мега, фоҳиша. Хай мо ки фоҳиша бошем, гуфтам очаи шумо дури хона шидаги инҷо наебура, очаи шумо инҷо хондагӣ несте. Ана ҳам фоҳишагӯиш кард. Гуфтам на гуноҳҳои моро худованд ӯ менависта, муфлис мехез қиёмада. Амало ине, ки очатон гуфтам ман оварда метиҳам. Чӣ фаҳмидӣ бун тарафаш? Ки ман модари шуморо ягон гапи пас баланд гуфтагӣ нестам. Шиносоии хеш чӣ мегӯянд, дӯстӣ кардем, лекин очаи шумо ҳад гузарон, ки одаме, ки 3 диплом дошта фоҳиша мешуда, очаи шумо дар хонашидагӣ вай покдоман буда. Ана покдоманиш қади гуфтам ҳама амалҳои некшона Аллоҳ таоло мега да ман метиҳа гуфтам. Ман сабр мекунам, вай ҳечӣ намегӯям. Ягон амали баде, ки ман карда бошам, дар очаи шумо метиҳа. Рӯзи қиёмат мехеза оҷа ҳақ барғадор. Фаҳмидед тарафаш? Хеле гуфтам майҳабат нагзаронед. Мо фоҳиша будастем. Ҳамкурс мо бо Германия гуфтам, ки ҳам хеле мегӯянд, ки касе, ки дар Судан хонда, касе, ки бо аз Судан бера хонда, фоҳиша. Ҳамкурсам хандид, гуфт, ки Фирӯзахон хирсан ша, гуфт. Хирсан ша, ки амалҳои неки вайро мегирем, амалҳои бади мо вайро мегиранд, гуфт. Касе тира гуфт фоҳиша мега, тира касе, ки бераҳам мега, ту дар роҳи ҳақ ҳастӣ. Амалҳои неки вайро дар ту дода меша, амалҳои бади ту ягон карда бошӣ, дар вай дода меша, гуфт. Қиёмада гуфт ваёф муфлис мехезанд. Хирсан ша, гуфт, тира тӯҳмат карда бошанд. Ки ту ягон ахлоқи Оишаи модармо надорем ман шумо, ки моро тӯҳмат кардан. Модар Оиша радиаллоҳу анҳа чӣ кардагӣ буд, ки вайро тӯҳмат карда, ки фоҳишагарӣ карда? Анам хел гуфт тасаввур кун, гуфт хирсан ша, гуфт зиқ наша. Ҳамкурсам бо маро хел дилдигӣ карда Германия, ки асло зиқ наша. Хирсан ша, бигӯш ки раҳмат барои тӯҳматҳо кардагӣ. Шумо ман раҳмат намегӯям ҳеҷ вақт. Мегӯям ки дар қиёмат мегирем ҳаққи амали нектон. Бале, ҳамин гуна. Миннатдорам. Поделиться ва лайка фаромӯш накунед. Илтимос.